Се 1600 ташид. О, кучка. Чико кардеста? Намебини. Э, морморак бозӣ кардеста. Э, изо намекаши афтад хушава қатиам. Я ноки билайн дори и қаттема мекунӣ, бозӣ мекунӣ, қатимо гап заям айда. У чи айда бозӣ кеста? Лойрак бозӣ? Э, ираве кучка. Ҳозир тараққӣ шида агар фаҳмидӣ? Пешрафт шида агар инами сенсора дидӣ? Ҳама сенсор дора, имо вайбер, ҳама дар ютуб Ҷумаев ТВ, Донжван ТЖ тамошо мекунад, фаҳмидӣ? Ҳозир баян ноки билайн қавойма мекунӣ. Хеле накура фир бите, фаҳмидӣ? Диру! Ҳо. Мана кушкӣ. Чи? Телефона чанд сум харидӣ? Телефона 1500 сомонӣ, 1500 сомон. Ана нигоҳ кун. Дар хона то нон нест, пойгар барои нон ҷанг ҷанҷол рафта, рафта телефон 1500 харида рафтааст. Ҳоле агар биғалта ку, мезанад ти типи мешавад. Ина мира медонӣ чанд сум харидам? Чанд сум харидӣ? 15 сомон гуфт, 10 сомон дар телефон бозор гирифтам. Ба дараҷаи дурӯғ мегӯ. Чӣ ба дурӯғ мегӯ? 90 сум аям ноки билайн, ам қадрш пастай. Э, 90 сум несаям, 15 сомон гуфт, 10 сум нагирифтагӣ. Ира медонӣ ман чӣ мекунам? Ман ира ку тарбия мекунам. Чӣ тарбия? Нигоҳ кун, нигоҳ кун. Ман намедонам, нигоҳ кун. Инами бигзор бигем ки куза, куза як гул. Бар осмони қитӣ гул. О, гулдон, гулдон. Гулдон. Ина ге ахмет монем дар дри гулдон. Дохти шова. Ҳами ова мегирем. Ме. Ай болаш на камерезем, на камерезем, на камерезем, хеле мекунем, на хеле мекунем, хеле чикла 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 мерезем, фаҳмидӣ ова? Ах, ова мерезем, нехе мегирем, тоша ба ин маҳкам мекунем, хеле нигоҳ кунем, хеле маҳкам мекунем. Я ҷои торикида мебари, оистак мемонӣ. Мемонӣ. Мониш баъд чиз, баъд. Саҳар, саҳар бар вақт бомдода мехезӣ, оистак торира уй мекунӣ, дар дараш iPhone X а. Баъд, баъд рӯзи дига чӣ? Рӯзи дига бо об резӣ. Агар рӯзи дига об рехтӣ, iPhone месӯзад.